милисае ки исмаш барои лотукубия хонандаи мактаб дар Исфара расонӣ шуда буд, аз кор ронда шудааст. дар бораи ин чунин рафтори Аҳад Ғайбуллозода, корманди шӯъбаи корҳои дохилӣ рақами 2 шаҳри Исфара, нисбати Акбар Довудов, хонандаи мактаби рақами 64 дар ҷамоати Корух, ба мо гуфт, ки модари ин хонанда ба мақомот шикоят карда таҳқиқи рафтори афсари милисаро тақозо карда буд. Назари ин корманди милиса ва аз наздикони ӯ ба тасмими кор озод шудани ӯ маълум нест, вале як манбаъ бидуни зикри номаш гуфт таҳқиқ бадрафтории Ғайбуллозода нисбати хонандаро собит кардааст. модари ин мактабхон аз худаш нақс омӯзгори ҳамин мактаб аст, мегӯяд барканори ин милиса аз мақомаш басанда аст ва ӯ дигар даъвое надорад. Алия Довудова, модари Акбар, рӯзи 29 октябр дар суҳбат бо мо гуфт, дар рӯзи пеш дар идораи милисаи Чокӯ ба ӯ гуфтанд, ки Аҳад Ғайбуллозода аз кор дар сафи милиса ронда шудааст. ин ҳамсуҳбати мо мегӯяд, ба ман ҳуҷҷатеро нишон доданд, ки ин корманди милиса бо моддаи 48 кодекси ҷиноятӣ аз кор озод карда шудааст. ба гуфтаи Алия Довудова, баъди рондани шудани Аҳад Ғайбуллозода аз сафи мақомоти милиса дигар даъво надорад, чун ба гуфтаи худаш намехоҳад бо зиндонӣ кардани ин нафар фарзандони вай бепадар бузург шаванд. ман худам 5 фарзандро бепадар калон кардам. медонам чӣ қадар мушкил аст. вай 4 фарзанд ва модари пир доштааст. модараш ба ман занг зада хоҳиш кард, ки дигар даъво накунам, бигузор ҳамин ҷазо барояш дарс шавад. талошҳои мо ҳарду дафъа барои гирифтани назари Аҳад Ғайбуллозода натиҷае надод, вале дасти кам 2 манбаъ аз мақомот барканори ин афсари милисаро тасдиқ карданд, вале нахостанд ҷузъиёти бештаре диҳанд. яке аз онҳо гуфт таҳқиқ анҷом шуда, ҳоло натиҷаи он ва вазорати корҳои дохилӣ исрор шудааст. ҳанӯз маълум нест, ки ҷараёни санҷиши қазия бо чӣ меанҷомад ва баҳои ифтишоҳ ба кори афсари милиса ғайр барканорӣ чӣ мешавад. ҳоло ки созиши 2 модар, яке барои латукуб шудани писар ва дигаре барои ҷазо нагирифтани фарзандаш, қазияро нарм кардааст. маълум нест он то куҷо кашида мешавад, аммо ҳомиёни хуб мегӯянд, ки набояд кор бо ин хотима ёбад. дӯстони азиз, ин буд видеои мо. шумо ман хоҳиш дорам, ки лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. ҳатман дар комментария нависед, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин милисоҳо хеле аз худ рафтан. оё дар қонун як касро задан мумкин нест? ин дар китоби Қуръон навишт, дар мусулмонӣ бояд заданаш мумкин набуд, вале милисаҳои мо хеле аз худ рафтан. онҳо ҳозир қонуни нав буромад, ки даже статья дорад, ки мешинонанд барои шиканҷа кардан. ҳатман нависед дар комментария.